салом алайкум бародароне ки падаконик мехоҳам бичаспонам дар шаҳри Москва. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки падаконикро чӣ хел мечаспонанд. агар ки квартира ремонт мекунед ё ки ягон дача ремонт мекунед, марҳамат тамошо кунед. ҷои падаконик калонаи падаконики 3 метра, қариб 4 метра тараф угл дора бо ина бинем на падаконик ина уже устоҳо як таша придан тиёр кардан. Падаконика ҳар диша угли 45 мебире. бо 90 набирем ки хато мешавад. 45 мебире. аями айлавиш 0 мегири у пара сида туғриш мекунӣ, худиш угли 45 метр. агар падаконик ширинаш 30 сантиметра боша, ин падаконики калона. хоб бародаро, ина уже мо угла 90 кардем. ай тараф мон уголок ҳам тоза, угл 90 шуд уже. ина угли мо уже 90 шуд. метавонем ки озим мо амира бигирем, ҷошда бумонем. бо иҷода ҳаёту наброя ки ҷа сайдинени дорад. не хеле сайдинени дорад. я дамобайни ами мемонӣ. заказ карден агар ҳамеша ҳаёту наброварда заказ кунем ки анами шофи байнаш маҳкам шавад. хоб бародаро, уже мо падаконика бридем, угли 90 градусаша туғрӣ кардем. акун мо давози дар кора ки размери падаконика бигирем. 3.46 бояд бигирем. 5 сантиметр бояд аями лави треза 5 сантиметр бояд. бисёри ба дар кор нест. аями 5 сантиметр базебиш мекунад. як мози намира угли 90. анами угли 90 градусара размера гирифти, ай улавуш мегири, ай и тарафи калтагиш мегири ки падаконикат 30 сантиметр калта меояд. агар ки ширинаш 30 сантиметр бошад. خب
бародаро ина уже мо углатуғри кардем, ина часпондемаш. Намихе Ира пушвиш ба тоза мешаволи. просто килёнка дора, килёнкаша наканем ки килёнкара ки бикани, аммо мехрошиш ягон корш мекунӣ, ба мумкин ки ягон хазайне боша қабулш накуна. Ранги хазайни мо боша агар хая фребш мекунӣ, мегузарониша. Мематло. Баъд Ҳавза кӯ ба хатти ҷамъ. болоша уровни кадан дар кор обязательно таги ҳамиҷа айнамирос ба иҷара 0 шава. Ина аймо уже ина уровни мо 0 ай. Не, аки тозагӣ и ғаждӣ мисол кор мекунӣ. Чӣ нест. Хай бародарои нами хеле корбор канала нав кушодагем, дар канал подписатсия кунен, иншаллоҳ видеои хуб мепартоем. Мисол ҳаме корои барои бачаҳои тоҷик да стройка, ҳама чизои стройкара мепартоем. Кадме ки наметавона ҳамун кора ёд мегира. Худованд нигаҳбонтон бошад.